агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва дар пайи таздиқи фикри айбдоркунӣ ба додгоҳ супурда шудани парвандаи Раимова Меҳринисо, раиси раёсати ҷамъияти тоҷикматлуботи шаҳри Кӯлоб хабар дод. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия рӯзи 28 март дар шарҳи ин парванда гуфт, ки Раимова Меҳринисо Убайдуллоевна дар вазифаи раиси раёсати ҷамъияти матлуботи шаҳри Кӯлоб кор карда, дар давраи фаъолияти корияш даст ба содир намудани ҷинояти қасдона задааст. чунончи шаҳрванд аз ҷиҳати ба охирон вобаста ба кушодани нуқтаи савдо ба Раимова Меҳринисо муроҷиат намуд. номбурда аз ин ҳолат истифода намуда, вобаста ба мавқеи ишғол намудааш барои иҷро кардани амали мазкур аз охирин дар ду ҳолат маблағи 27 000 сомонӣ талаб намуда, аз ин маблағ 10 000 сомониашро гирифта, боз оварда додани боқимонда 17 000 сомониашро талаб намуд. зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ, Раимова ҳангоми аз шаҳрванд гирифтани маблағи 17 000 сомонӣ дастгир карда шуд. маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ ёфт ва гирифта шуд. гуфта мешавад дар иттилоияи агентӣ Меҳринисо Раимова бар асоси қисми 3 моддаи 279 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон ба гирифтани ришваи тиҷоратӣ аз ҷониби раҳбари идораи тиҷоратӣ бо истифода аз мақоми хидматӣ айбдор мешавад. ба ӯ бар асоси ин банди қонун ҷарима ба андозаи аз 800 то 1500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ё маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати 3 сол ё маҳдуд кардан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат таҳдид мекунад. Тоҷикматлубот як ниҳоди тиҷоратиест, ки дар замони шӯравӣ силсилаи хеле бузурги мағозаҳои фурӯши маҳсулоти асосан хӯроквориро ва ҳамчунин тақрибан ҳамаи бозорҳои мавҷуда дар саросари ҷумҳуриро идора мекард. баъди фурӯпошии иттиҳоди шӯравӣ бисёре аз мағозаҳо ва ҳатто бозорҳои бузурги марбут ба тоҷикматлубот хусусӣ гардонида шуданд, вале ин идора то ҳол дар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон даҳҳо бозору садҳо мағозаро дар ихтиёр дорад.